Ёрони боби сиву якум. Таҳризии кундаи дуздӣ дар меҳмонхонаи Қарақулбои Шаршарӣ. Айни кундааракунии ҷавонони Мулло Амонӣ, ду ҷавони харсавори Шаршарӣ ба ногоҳ пайдо шуданд. Онҳо ба кори кундабурон мароқ зоҳир намуданд. Ҳатто пурсиданд, ки бо кадом мақсад чунин заҳматро ба худ қабул мекунанд. Яке аз ҷавонони Мулло Амонӣ фаҳмонда будашон, ки аз ин кундаҳо кундаи ҷувоз месозанд. Аз қазо ҳамон бегоҳ дар хонаи Қарақулбой арбоби деҳаи Шаршар маъракаи домоталбон мегузошт. Қарақулбой як ҳафта пеш духтари кенҷагашро ба яке аз писари Саксанбои бонуфузи мазори Сурх Қизилмазор хонадор карда буд. Домод бо ёру ҷура ва худи Саксанбой бо бародарону аҳли табораш ба хонаи Қарақулбой омада буданд. Қарақулбой базми калоне барпо кард, ки дар он ду харсавори аз кундабурии ҷавонон Мулло Амонӣ воқиф низ ҳузур доштанд. Вақте сарояндагон истироҳат доштанд, Саксанбой ба Қарақулбой рӯ оварда бо лаҳҷаи лақаӣ гуфт: худо ҳамон рӯзҳои туямон теппаҳоро тай зада ба баландие баромадем. Дар тарафи офтобнишин чашмамон ба деҳае афтод, ки ниҳоят зебо ва сабзу хуррам буд. Ин кадом деҳа бошад? дӯсти азизам, он деҳаро пештар Сурхсангчашма мегуфтанд, шаҳр дод Қарақулбой. Як гурӯҳ мардуми тоҷик кулисуфиёнӣ омада инҷоро обод намуданд. Баъд номи деҳаро Мулло Амон гузоштанд. Шумо дуруст пай бурдаед, худо. Деҳа дар ҳақиқат зебост. Ба он ҷо ки рафтед, намефорадатон, ки аз деҳа берун шавед. Тоҷикон дар бунёди деҳу боғу хонасозӣ устухона доранд. Қоил бояд шуд. Ҳамин хел не худо, гуфт Саксанбой. Ҳамин тавр аст, дӯстам, суханони худояшро тасдиқ намуд Саксанбой. Баробари хонасозӣ якбора ҷувозу осёб дуконҳои бофандагиву дузандагӣ низ месозанд, то ба дигар ҷойҳо овораву сарсон нашаванд. Фикрашонро идома дод Саксанбой. Ҳамин тавр аст, дӯстам, суханони худояшро боз тасдиқ кард Қарақулбой. Онҳо ҳама чиро доранд, лекин Мулло Амониён осёб доранду ҳанӯз ҷувоз насохтаанд. ҳамин асно яке аз он ҷавонони харсавор, ки аз амалиёти кундабурии Мулло Амониҳо воқиф дошт, иҷоза пурсида ба сухан даромад ва ба Қарақулбой чунин муроҷиат кард: бойбобои муҳтарам, ана ҳамин сариқ. Ишора ба харсавори ҳамроҳаш кард. Ӯ шоҳид аст. Онҳо Мулло Амонҳоро дар назар дошту аз хастутҳои назди чашмаи Камоб ду кундаи ҷувоз тайёр карданд. Якеашон ношинос гуфт: ба фикрам усто буд. Қарақулбой гӯё ҳамин лаҳзаҳоро интизор буд, ки аз ҷояш парида хест. зуд ҳарду ҷавонро фармон дод, ки аз қафояш берун бароянд. ҳар се берун баромад. Бой бе ягон сухан ба хонаи хоби худ даромад. Он ду ҷавон ҳам рӯйрост бигӯед, ҳақиқатан кундаҳо буридашудаву тайёранд? Пурсид Бой. Бале, Бой бобо, ҷавоб дод сариқ. Бурида арак карда хушк кондаанд. Ҳамон устоашон гуфт, ки пагоҳ ба чигина ба деҳа мебарем, ва худашон ба деҳа баргаштанд. Ин хел ки бошад, мо ҳозир чигина ва чанд ҷавонро ташкил карда бояд яке аз он кундаҳои ҷувозро биёрем. Мо ҳам ба ҷувоз эҳтиёҷ дорем ку, гуфт Бою. Сайро бифармуд, ки писари калонияш Хурсанқулро ҷеғ занад. Хурсанқул назди падар ҳамоно ҳозир шуд. Бой ба ӯ фармон дод, ки чанд ҷавонро ба худ гирифта яке аз он кундаҳои ҷувозро биёранд. Гапатон дуруст ва фармонатон иҷро мешавад, ота, изҳор кард Хурсанқул. Вале гузаштагон гуфтанд, ки ҳаққи ҳамсоя ба ҳаққи худо баробар аст. мо бо Мулло Амониҳо на танҳо ҳамсоя, маъракашарик ҳам ҳастем. Онҳо дар тӯи сур ва зиндаву мурдаамон бо моанд. Эҳ, беақл, дуғаш зад падар. Гузаштагонамон боз гуфтанд, ки агар худо бермаса, тоҷик берадӣ ку. Ба ин чӣ мегӯӣ?
ҳеҷ чиз лекин охир худатон сину солатон ба ҷое рафтааст. Хайр фарз кардем ки мо кундаро дуздида овардем, охир бе тоҷикон ҷувоз сохта наметавонем ку?